алейкум ҳамватанони азизи гиромӣ, ҳамватанони муҳтарам. Марҳамат намоед ба барномаи мо Чашмаи умед. ин барнома, аз номи барнома мумкин ки шумо уже дарк кардед я хулоса кардед. Чашмаи умед ин барнома ба ҳамон мақсаде тайёр шудагӣ аст ки ба ҳамон мақсаде пайдо шудагӣ аст ки барои ҳамон шахсоне ки умеди оянда доранд, умеди мехоҳанд ки зиндагии худашонро дар оянда беҳбудӣ кунанд, шахсияти худашонро созанд, ба ҳамон одамое ки мехоҳанд ки ба ҳамон мақсади ояндашон як умед бахшанд, як боварӣ дошта бошанд. ин барнома барои ҳамон инсонҳо ҳаст, барои он инсоне ки боварӣ доранд ки аз рӯзи азал, аз рӯзе ки худованд ба ваё ҷон додагӣ ҳаст, ҳамин гӯем рӯзе ки ҳамон фариштае ки мебиёд дар батни модар тақдира менависаду ҷон медиҳад, ҳамон вақт ҳунара медиҳад. Вақте ки дар як вақт хондагӣ будам ки дар кадом китобҳои ҳамин илмӣ ки гуфтагӣ буданд ки вақте ки 4 моҳа мешавад кӯдак, вақте ки агар бинед занҳо ҳис мекунад ҷунбидани кӯдака, ҳамон вақте ки ҷона метиҳад Парвардигор, дар ҳамон муддат 4 та чиза инсон ба медиҳад. Якумин чизе ки инсон ба медодааст, ин умри инсон, чанд сол одам умр мебинад. ана дуюмин чизе ки медодааст, менависидааст ризқи одама, ки ризқи ин одам ҳама қадар, барое ки ҳамон ризқаш бошад ки ҳама қадар ҳамон соле ки умраш бенависаги ҳамон сола вай зиндагӣ кардан тавонад. Сеюмин чизе ки будааст ҳунар, ҳамон ҳунаре ки ҳамон истеъдодо ки ҳамон ҳунару истеъдода зиёд карда, гӯем мукаммал карда, тараққӣ дода, асоби ҳамин ҳунар ҳамин инсон ризқаша ёфта гирад. барое ки ҳамон ризқаш ёфта гирад, ин ҳунар сабабгорай. ба чорум бошад, хушбахт мешавад, ёни фарзанддор мешавад, ёни ман ин фарзанд. чунки ки фарзанда шумо дастинохатӣ кардан наметавонед ку. Анако нигоҳ кунед. барои ҳамин 4 та чиза Парвардигор аз рӯзи азал ба ману шумо додагӣ аст. барое ки аз рӯзи азал додагӣ бошад, анакун ин чиз аз рӯи китоби илмҳои динию дунёе ки ман омӯхта дидам, ҳамчун равоншинос дигар паҳлӯи ина ки ман омӯхтам, ман фаҳмидам ки дар илми равоншиносӣ ба мо мегӯяд ки дар ҳар як одам 204 ҳунар аст. ҳамин инсоният ба 204 ҳунар аст. ҳамин ҳунарро якта шини шумо аст. якти ҳамина худованд шумо ба беҳтар додагӣ, зиёдтар додагӣ. ҳамин ҳунар шумо ба ҳаст аз рӯзи азал, аз рӯзе ки шумо худованд офарид. ҳозир шумо дунё ба набаромадед, таваллуд нашудед ҳозир. не ки дар ҳамон батни модар уже ҳамин ҳунара шумо худованд додагӣ, барое ки ҳамон ризқа ба сабаби ҳамин ҳунар меёбед. ана кун. ана инсон бояд ки ҳамин ҳунараша тараққӣ дода, ҳунараша пеш бурда, зиндагиша созад. сабабе ки баъзе одамо бисёр илм дорад, бисёр гӯем чӣ гум ҳунарманд асту, не ки муваффақ нест дар зиндагӣ. сабаби асосиш ҳамин аст ки ҳунари худованд додагиа мардум истифода намекунад. вақте ки шумо доимо мебинед ки як кас муваффақ аст, мошинфурӯшӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас хонасозӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас савдогарӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас чӣ гум ситавои маркетинг заниматсия карда муваффақ шудааст, ё ки як кас сухафрукти бурда фрухта вай шудааст, муваффақ шудааст, ё либосфоре фурӯхтааст, як кас обфурӯшӣ кардан аст. То есть вақте ки ману шумо мебинем ки дигар одамо ҳамин ягон коре ба банд шуда муваффақ шудагӣ ҳастанд, бисёр вақт мо мебинем ки одамо ҳамона мехоҳанд ки копировать кунанд. вақте ки шумо вай копировать кардан мегиред, ҳунаре шумо ба худованд додагӣ тамоман дигар ку. ана ҳамон истеъдоду ҳунаре ки худованд шумо додагие ки шумо бояд ва тараққӣ кунеду ба сабаби ҳамон ҳунар хизмати мардума кунед, хизмати худоя кунед, ҳамон ҳунар тараққӣ нокарда мемонад. барои ҳамон бисёр одамо муваффақ шудан наметавонад. доно ҳасту, не ки муваффақ нест. сабаби асосиш ҳамин ки дигарҳоя копировать карда мегардад. агар ки шумо хоҳед ки дар ҳақиқат муваффақ шавед, якум шумо бояд бовар кунед ки аз рӯзи азал худованд ба шумо истеъдоди ба қувват додагӣ аст. аз рӯзи азал
худатона дигарро хати муқоиса накунед. Нагӯед ки мана ин вай доно будааст, мана ин вай тавоно. вақте ки шумо худатона одамои тавонои муваффақати муқоиса мекунед, подсознательно шумо ҳис мекунед ки худе ки ваё муваффақтар нисбати шумо бошед оҷизед. барои ҳамон шумо ягон ва худатона дигарро қати муқоиса накунед. шумо якумин коре ки бояд кунед, худатонро бовар кунед ки худатонро бовар кунонед ки аз рӯзи азал парвардигор шуморо истеъдода додагӣ аст. анакун ҳамон истеъдода худатонро ёбед. коре ки якуме ки шумо бояд кунед, аввал ҳамон истеъдода худатонро ёбед. чӣ хел шумо ҳава ёфта метавонед? аз куҷо шумо метавонед фаҳмидан ки ҳамин истеъдоди ман худодод аст? шумо аз куҷо метавонед фаҳмидан ки ҳамин истеъдоди ман ҳамон истеъдоде ки агар ҳамин истифода кунам зиндагим беҳтар мешавад? ман якчанд нишондодаша мегӯям, шумо диққат карда гӯш кунед. якум, дар дили шумо меҳри ҳавай ҳаст. дар дили шумо меҳри ҳавай ҳаст. мана нигоҳ кунед, баъзе одамон бинед, баъзе одам хурсанд аст вақте ки ҳамин хона ремонт мекунад, ё хона мепӯшад, ё як кас дигар хурсанд аст вақте ки картинка рисоват мекунад, як кас хурсанд аст вақте ки шеърхонӣ мекунад, як кас хурсанд аст вақте ки ягон чи истеъдод мекунад, як чи гӯем либос дӯзӣ мекунад, ё ки ягон маҳсулот мебарорад, ё ки бизнес мекунад. якумин чизе ки ҳаст, шумо ҳис мекунед ки ҳамин вай ҳамин истеъдоди худододагӣ ҳаст, ҳамон ба шумо ба меҳр аст. меҳр аст. то есть ҳамона шумо карда худатона хушҳол ҳис мекунед нисбати ҳамон кор. дуюм, ҳамон кор шумо ба осон аст нисбати дигар корро. ҳамон корро шумо осон кардан мегиред. Не ки баъзе одам мебинед, ин қиин, ту чӣ хел ин кора кардӣ? то есть дар назари дигарро қиин метобад, шумо ба осон метобад. баъзе кор ҳаст ки дигарро ба осон аст, шумо ба қиин метобад. барои ҳамон яке аз нишондодое ки ҳамон истеъдоди шумо худованд ҳамин соҳа ба додагӣ аст, ин ҳамон кор шумо ба осон ба даст мебиёрад. мана нигоҳ кунед, баъзе одамо аз ҳамин гӯем чӣ гӯем публични виступления, аз ҳамин саҳнава баромад кардан метарсад. аман ба худо ҳамина додагӣ осон мешавад. ё ки мана баъзе одам бинед, лётчик будан ба метарсад, ё ки духтур будан ба хирург будан ба метарсад. а баъзе одам ҳамон ба худованд истеъдод додагӣ, фикронаш ҳамон ба додагӣ мекунад. диққат кардед? барои ҳамон агар ки якум меҳр бошад, меҳри шумо дилатон ҳаст, дуюм ҳамон чи шумо ба осон аст. вақте ки шумо вай кора мекунед, осон нисбати дигар корро. ман намегӯям ки тамоман осон аст. зиндагӣ ба ҳеҷ чиз осон нест. не ки ҳамон чи шумо ба осонтар аст нисбати дигар корро. ҳамон корро кунед, ага результат тестатар мебиёд, натиҷа тестатар мебиёд. сеюм нишонаш ки чӣ хел ман ёбам ки это моё дело. как мне найти, что это моё? чӣ хел ман кунам ки ман фаҳмам ки ҳамин чи кори ман аст ки ҳар кор ба даст назанам. сеюм, вақте ки шумо ҳамон корро мекунед, шумо худатонро заставид намекунед. то есть вам не надо принудить себя, чтобы этого делать. то есть худатонро шумо маҷбур намекунед. барои ҳамон корро кардан ҳам шумо ба осонтар мешавад, ҳамон корро худатон шумо маҷбур намекунед. ин сеюм нишонааш. дидед? чорум, вақте ки шумо ҳамон корро мекунед, сифати кори шумо беҳтар нисбати кори мумкин ки бародаратон ё ки додаратон ё ки хешатон ё ки бародар. то есть нисбати кори дигарро ҳамон чи у вас лучше получается. шумо мекунед беҳтар сифаташ. ана ҳамина вақте ки шумо мекунед ки беҳтар аст сифаташ нисбати дигарро, ана ҳамин чорта нишондод аст ки шумо анакун таланти шумо, истеъдоди шумо ҳамин соҳа ба зиёдтар. ҳамватанони азиз, бародарои азизам, ман доимо дар фикри он местам ки чиба бисёр одамо дар ҳамин дунё худаш ёфтан наметавад. чиба бисёр одамо муваффақ шудан наметавад. як бор дунёба мебинӣ, беҳтар аст ки зиндагӣ хуб барӣ, беҳтар аст ки хушбахт зиндагӣ кунӣ. ман доимо ин савола метиҳам. чиба? вақте ки мен доимо савола дода гашта фикри бисёр кардам, ман хулоса ба омадам ки бисёртар одамо, 90% зиёдтари одамо ҳамон истеъдоди худованд додагиа истифода намекунад.
худованд додаги чизе истифода намекунад, ин бойгари асосии худаш истифода намебарад, лекин гумон мекунад ки вақт агар ки вай одам мошинфурӯшӣ карда бошад, манам мошинфурӯшӣ кунам мешам. То есть дигарро копировать мекунад. Акун мумкин ки вай мошинфурӯшӣ ҳавай худованд вай ба истеъдоди вай ба додаги бача бошад. Ини шумо мумкин набошад. барои ҳамон шумо ба вай он результате ки шумо мехоҳед, натиҷае ки мехоҳед намешавад. барои ҳама қадар бисёр одамо дилшикаста мешаванд, рӯҳ афтода мешаванд, бисёр одамо аб баҳраш мебуроянд, бисёр одамо мегӯянд нашуд, намешудааст. Аб баҳраш мебуроянд. вақте ки аб баҳраш буромадед, дидед, аб баҳраш мебуроянд. тез аб баҳраш мебуроянд. бо дигар кори дигар мечаспанд. бо аб баҳринеш мебурон, бо як кори дигар меқапанд. бо вай аб баҳраш мебурон, бо як кори дигар меқапанд. ҳамин хел ҳаркора мешаванд. баъд ягон ти ҳамин короба мутахассис шудан наметавонад. барои ҳамон имрӯз дар ин дарсе ки ҳозир ман гуфтаистам чашмаи умед, гуфтаниам ки ман мехоҳам ки ҳамин барномае ки ҳозир гуфтам, ман ҳамина бахшида ба ҳамин барномаи имрӯзама мехоҳам ки гап занам дар бораи чӣ хел истеъдоди худованд додагия худ ба ёфтан. чӣ кор кунем ки ҳамин истеъдоди худованд додагия ёбему, ҳамон истеъдоди худованд додагия тараққӣ кунем. ман 4 нишонаша гуфтам, барое ки шумо фаҳмед ки ҳамин чӣ ба шумо истеъдод доред. вақте ки ҳамин чиза фаҳмидед ки ҳамин чӣ ба шумо истеъдод доред, чӣ кор карданатон дар кор? вақтатона танҳо ҳамин ба зиёда аз 80%, 90% вақтатона барои тараққӣ кардани ҳамин истеъдодатон диҳед. вақте ки шумо ҳис мекунед ки шумо истеъдоди гӯем сохтмончӣ будан доред, не ки бозор ба шуда картошка фурӯхтанед. вақте ки шумо ҳис мекунед ки шумо истеъдоди дизайнерӣ доред, не ки шумо грузчикӣ карданед. вақте ки шумо ҳис мекунед ки шумо истеъдоди композиторӣ дореду вай доред, шумо пеш намеред. агар ки шумо ҳамон вақтатон ҳамон ба сарф накунед, ҳис кунед ки ман композитори бақувват шуда метавонам, не ки бозор ба грузчикӣ карда гардед, ё ки кори сиёҳ карда гардед, ё ки намедонам дигар кори дигар кардед, муаллимӣ карда гардед, ё ягон чиз дигар. шумо ягон вақт муваффақ намешед, машҳурам намешед. ман якта мисоли оддӣ мебиёрам. дар ҳамин интернет ман номи ҳамин бача хотирам мебурад. дар ҳамин интернет якта бачаи тоҷикам ё узбек аст ки дар ҳамин интернет стройка ба кор мекардааст, Россия ба. диққат кунед, ман мисол мебиёрам, шумо бинедон. стройка ба кор мекардааст ин бача. ҳамон стройка ба кор кардан ба шеърои ҳамин Медхум Чакрабарти сатила монда, ҳамон сатили вай ку лой мебиёранд, об мебиёранд, монда зада ҳамин байтҳои ҳамин кинои Тансор Диска мехонад. касе ҳамона сёнка карда телефон ба интернет ба мепартод. бисёри шумо ҳамон бача гӯш кардаги ҳастедон. диққат кунед ки шумо мана фаҳмед. нигоҳ кунед, ҳамон ба ки худованд истеъдод додагӣ буд, ҳамон вай консерватория хондагиш не, институт санъат хондагиш не. ҳамин бача ҳозир тамоми ҳамин интернету Россия ҷоба баъзе телепрограммаҳо ба хотирам ба як Малахов даъват карда будаш, чандта телепрограмма мебинам, бо кадом як кино ба ҳам иштирок кард. нигоҳ кунед, худованд ки ҳамон истеъдоде ки додагӣ буд, то ҳамон ва то рӯзе ки ҳамон мардикорӣ мекарду, стройка ба кор мекард, ҳаёташ дига нашуд. не ки ҳамон муддате ки ҳамон меҳр дошта, вай ба ҳавас дошту, ҳамон шерхоние ки кард, ҳавай машҳураш кард. бо такрор мекунам, ҳамин бача консерватория хондагиш нест. ҳамин бача институт санъат хондагиш нест. не ки аз сабабе ки ҳамон чӣ ба худованд истеъдод додагӣ будам бача ба якдам ба номаш буромаду, тамоми мардум тамошо мекунад. тамоми мардум тамошо мекунаду, вай мардума хурсанд карда гаштай. ҳунаре ки худованд додагӣ, ҳунар ҳамон қадри худованд машҳурӣ ҳавай ба дод. ҳамон қадри парвардигор вай ба худованд обрӯши ҳавай қадри дод. вай сарфи назар вай дуруст ва чӣ гум иҷро карда истодааст ҳамон байтҳои Тансор Диска, мумкин ки нодуруст, стили худаш сал дигатар, сатила монда зада мехонад, сал дигатар. зато зиндагиш дигар шуд. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? ман гуфтанӣ ҳастам ки аз паси ҳамон ҳунари худованд додагӣ равед, агар ҳам ин дунётона обод мекунед, ҳам ахирататона обод мекунед. дигарро копировать накунед.
як кас карда боша гумон накунед ки шумо ҳамон кора кардан метавонед. шумо лӯши ҳамон ҳунари худатона тараққӣ дода равед, вай беҳтар. чем коре ки дигарҳо кардаги аст шумо кардан то не накунед. вай ини худатона тараққӣ диҳед, вай беҳтар. барои ҳамон шумо ҳунар доред шеър хондан, шеър хонед. шумо ҳунар доред нависандагӣ, нависанда шавед. шумо ҳунар доред ки журналист бошед, журналист шавед. чӣ чизе ки ҳунар доред, бизнесмен, бизнесмен шавед. мана баъзе одамо мепурсад ки маълим охир шумо фақат дар бораи пул дарс медиҳед, дар бораи муваффақият дарс медиҳед. ҳаме одам вай намешад ку, ҳаме одам бизнесмен намешад ку. бародари азизам, барои муваффақ шудан ҳама бизнесмен будана шарт нест. мана нигоҳ кун, футболисто бепулайме, ё ки актёри беҳтарин бепулайме, олими беҳтарин бепулайме, духтури ҳамин беҳтарин бепулайме? Не. журналисти беҳтарин бепулайме? Не. ягонта ҳаме ман ҳар як намояндаи ҳамин соҳаҳоя медонам ки беҳад зиндагӣ хуб дорад. чунки ки ҳамон соҳаи худаш ба профессионал дараҷаи олиш ба баромадагӣ. ман кинорежиссёри хуб камбағал намешад, актёри хуб камбағал намешад, муаллими хуб камбағал намемонад. хо бовар кунӣ хоне. вай сарфи назар сохтмончии хуб камбағал намемонад. даже шофёри хуб камбағал намемонад. дар қишлоқи мо вақте ки мо калон шудем, тракторчиҳо буданд. 3 та тракторчӣ буд. ҳамин қишлоқи мо қишлоқи ҳамсоҳати ҳамаги 3 та тракторчӣ буд. ҳамин якта ҳамин тракторчиҳо доимо круглигод зайнед буд. то есть кайбе ки шумо мерафтед, одамо очрат дошт. а ду тидиги вай ба баъзе вақт свободни будам ваёш, баъзе якташ даже кор намеёфт. а чӣ ба? чӣ ба ки ҳамон якташ ҳалолкор буд. ҳамон тракторчие буд ки ҳамон тракторчи ҳам шавад дараҷаи олиш хати тракторчи. замина нағз шудгор мекард, ин хеле партоф фиреб намекард, аз ақибу охираш ба намепартофт. барои ҳамон одамо ҳавай ба очрат меистод. а во се кас буданд, не ки якти ҳавай як ҳафта кор мекард, як маҳ кор намекард. акси чӣ ба? аксе ки ҳамон кора значи ҳавай профессионал не. ҳар як чӣ ба шумо профессионал шуданатон дар кор. истеъдоди худо додагия агар ки инсон ёбад худаш ба қадами якумаш, ҳамин қадами дуюмаш ҳавай тараққӣ додан. чӣ хел вай шумо тараққӣ метиҳед? анакун худованд ҳунара дод, тараққӣ карданаш вазифаи шумост. худованд ҳунара дод, боз батли модар ва будагитон додагӣ ҳамин таланта, истеъдода, не ки вай тараққӣ доданаш вазифаи худи шумост. ин вазифаи ягон кас дига нест. як китобо мо навистем ки инсон ахири оқибат ҳамон шахсе шуда метавонад ки вақташа ҳамон ба сарф кунад. барое ки ин истеъдода шумо тараққӣ диҳед, вақтатон ҳамон ба ҷудо кунед. вақт умратона ҳамон ба бахшед. вақте ки шумо умратона ҳамон ба бахшидед, ҳамин шумо ёрдам мекунад ки ҳам ин дунё ба фоида биёред, ҳам охирататона созед. мақсади асосие ки инсон ба ин дунё омадааст барои служени хизмат кардан. хизмат кардан, хизмати халқу худоя кардан. агар ки ҳамон истеъдоди худованд додагӣ қатъи ҳавая пеш бибурдед, шумо ба сабаби ҳамон истеъдод хизмати халқа мекунед, хизмати худованда мекунед. мақсади асосии инсон пас аз мурдан ҷаннат ба рафтан. вақте ки одам ҳамин дунё ба ҳамон истеъдода зиёд карда хизмат кард, ман гум мекунам ки иншоалло чизе ки китобҳои динӣ менависидаги ҳамон мешад, мерадавай ҳамон ҷаннат ба иншоалло. барои ҳамон истеъдоди худододагия ҳавая зиёд кунед, вақта ҳавай ба сарф кунед. ман намефаҳмам бачаҳое ки давраҳои ҷавониша ба кӯчагардӣ, таги адёл ба хоб, давраҳои беҳтарини умраша, давраҳои зеботарин муддати умраша ғайбаткунӣ, тараққӣ додан тавонистам. ин якум савол.
қабаташ ба ҷавобаша нависед. дуюм савол. кадом синну сол ба шумо ин потенсиал агар ки имрӯз накунед кай ба мекунед? сеюм саволи ман. шумо ба гӯед ки ҳамин натиҷае ки умре ки имрӯз шумо бурда истодед, фикри шумо қатъи ҳамин натиҷаи ақли шумо ё илми шумо, ё ки шумо дар онатон ҳис карданед ки шумо что вы намного умнее, чем как вы живете, что у вас иногда порой не получается. ман гумон мекунам ки мо нафаҳмидед. имрӯза ҳаёти шумо ин нишонаи 100% истеъдоди шумо нест. шумо дар натиҷа на самом деле намного другой человек, намного умнее, не ки вай истеъдода 100% истифода накарданед. барои вай истифода кардан вақт ҷудо кунед. умратон ҳамин ба бахшед. ман хулоса ба омадам ки доимо пеши шумо вибор ҳаст, интихоб аст. ё паси мақсадатон меред, мақсада вибор мекунед, ё ки ҷурабозия, ё ки барои дигарон нақш шуда мондан ки як кас гуд ки ту нағзӣ. не, ман тамоми умрам ба ҳама вақт мақсадама вибор кардам. Выбор будет, даже выбор побольше уделить время своей цели или побольше уделить время своим детям, семьям. Ман хулосо агар ки ман бисёртар вақтама хона ба ҷудо мекардам, манам ҳамин кӯдакам мебурдам садик меовардам, хай хона ба ёрдам мекардам, мумкин ягон чи ин чизҳои ҳаррӯзае ки ягон вақт тамомшавӣ надорад. Лекин ман интихоб кардам болои мақсадам барасам фарзандам амакатас ё як кас мо то як кор ба монда метавонем. ё ки истеъдод тамоман дига чӣ ба худованд додагӣ, не ки хишутабур ё кас акош ё кас гуфтаги ки ту рафта финансист шав ягонҷо ба фимпол ба мемонем тя налагавӣ мемонем тя ё ки як кори дига мемонем. То есть худованд додагӣ истеъдод дига чӣ ба одам зиндагиш дига чӣ ба дига соҳа ба барои намеқадар. барои ҳамон яке аз натиҷаи яке аз пешравии ки ман миллати мо яке аз пешравии миллати мо ки ман мебинам ин ҳамон баъз ки халқи мо бояд ки
анамин истеъдоди худованд додагия ёбад. истеъдоде ки шумо ба худованд додагия ҳавая ёбед худатон ба ё ҳамон ба вақт ҷудо кунеду ҳавая тараққӣ тиед. ана кун. барое ки ва тараққӣ кунед чӣ кор кардан дунар кор? Самообразование. Чӣ гуфтаги гапа самообразование? Самообразование гуфтаги ки ҳамон соҳа ба доимо аз болои худ кор карда илм омӯхтан, ҳамон соҳа ба беҳтар шудан, зина ба зина, ҳар рӯз 1% беҳтар шудан, ҳар рӯз. нигоҳ кунед я ҳамин художник рассом картинкаи беҳтаринаша успеҳ намекунад кашидан ба. ин чӣ гуфта гап? ҳар боре ки вай тамом мекунад картинка, орзу дорад ки картинкаи наваш ин беҳтар бошад. барои ҳамон картинкаи беҳтарине ки вай мехоҳад ки кашида монад, ҳамон расми беҳтарине ки мехоҳад каша, ҳавая нокашида мурда мебуравад. инсон ҳамин хел буданаш дар кор. манам мисол агар ки бизнес тренер бошам, нағз иступат кунам, нағз расонам фикрама дигарро ки фоидаш расад. ҳар рӯз ман бояд 1% худам беҳтар кунам, ки баромаде ки бо фардо мекунам вай беҳтар бошад. бо баромаде ки 1 сол пас мекунам, бо вай беҳтар буданаш нисбати ҳозираш. одам доимо аз болои беҳбудии худаш кор карданаш дар кор. барои ҳамон имрӯза суҳбати ман дар бобати оне буд ки чӣ хел ҳунари худро ёфтан, истеъдоди худододро ёфтан, ҳамон худованд худодод истеъдода ҳавай ба кор карда, ҳавай тараққӣ додан. агар ки шумо ҳунари истеъдоди худованд додагия шумо ба ёбеду ҳавая пеш бабаред, шумо ҳам пулдор мешед, ҳам муваффақ мешед, ҳам хушбахт мешед, ҳам зиндагӣ беҳтарин мебинед, ҳам чӣ гӯям обрӯи калом мегиред. ҳамин вазифаи шайтон, ман хулоса ба монам ки ҳамин худо ки мо ки мусулмон ҳастем доимо хутар бояд набурорем. ҳамин шайтон чӣ кор мекардааст? шумо ҳаракат мекунад ки арроҳ занад ки шумо ҳамон истеъдоди худованд додагия тараққӣ накунед. агар шумо ҳавай тараққӣ кунед, шумо муваффақ мешед, хушбахт мешед. он вақт ба шумо ҳам дасти сахиқ пайдо мекунед. вақте ки шумо аз камбағалӣ биромадед, як кас ба ёрдам мекунед. вақте ки шумо бисёр хайру садоқат кардед, дилсӯз шудед, однозначно як рӯз бо ёрдами Парвардигор, розигии Парвардигор шумо ҳамон мақсад ба мерасед, ҷаннат ба меред. шайтон ки душмани инсон аст, чӣ кор мекунад? коре мекунад ки инсон ҳамин истеъдода наёбад. барое ки ҳамон истеъдода худаш ба наёбад, чӣ кор мекунад шайтон? доимо одама ҳавасманд мекунад ҳар хела короба. ана диди ин бизнес хуб, ана диди ин кор беҳтар, ана диди вай кора кардан накун. шумо саратонмо доимо ҳар хел корро омода мегирад, ҳар хел идеяҳо. мебинед ки шумо мехоҳед ки то якдам ин кора кунед, якдам вай кора кунед. шумо мехоҳед ки муваффақ шуд ҳамин соҳаҳо ба умратон камай. шумо 10,000 сол агар ёки ақаллан 1000 сол агар мани шумо умр медидем, баъд аз гумон мекунам 100 сол ёд мегирифтем зиндагӣ кардана, 900 соли дигараша нағз зиндагӣ мекардем. аз сабаби ки мани шумо ҳамаги ҳамин 70, 80, 100 сол умр мебинем, 30 соли аввалаш 20 солаш образование мегузарад, 10 соли дигаш таҷриба камака гирифтан дар кор, 30 солаш нест шуд. баъд аз 50 уже ҳафсалатон пир мешавад, баъд аз 60 точно калон сол мешавад, қувватон уже қуввати пеши нест. ҳамин аз 30 то 50 солагия успеҳ кардед накардед не. барои ҳама қадар ҳамватанони азизи гиромӣ, шайтон шумо доимо ҳаракат мекунад ки саблазнат кунад ки шумо дигар кора кунеду ин кор ба чақа нашед. диққат кардест? дуюм оружие ки ҳамин шайтон истифода мебарад, агар шумо ки ман ҳамин кора мекунам, вай шумо ба шубҳа меандозад. шубҳа меандозад ки ин намешад, накун, агар мешуд ҳама мекардан, агар ин нағз мебуд дигарро мекард гуфта шубҳа меандозад. вақте ки шумо ба шубҳа андохтан гирифт, як бор, ду бор, се бор шубҳа омадан гирифт, шумо ба метарсед дига ҳамин кора кунед. значит шайтон дута оружие истифода мебарад. якумаш ин шубҳа, бачаҳое ки мехоҳанд ки бизнес кушон, одамое ки мехоҳанд ки муваффақ шаванд, ва доимо шубҳа дорад. мехоҳам лекин намеёрам, мехоҳам намедонам чӣ мешавад. шубҳа. дуюм
инструменте ки шайтон истифода мебарад. Ин саблазн. Саблазн чи? ҳавасмандӣ. шумо ҳавасманд мекунед ин кора кун ва ин кора кун. шумо ки ҳамон истеъдоди худованд додагӣ шумо буроед. баъзе одамо мебиёд пеши ман мегӯяд ки муаллим охир шумо гуфтед ки ризқ азалист. аз сабаби ки якон ризқ ки азалӣ бошад шумо мегӯед ки хонед беҳбудӣ мешавад, муваффақ мешавад. охир ризқ ки азалӣ бошад хондан чӣ фоидаш аст? худо натиҳад ҳеҷ чӣ намешад. бисёр мардуме тоҷики мо ба ҳамин чӣ дар ҳақиқат ҳаст. худо надода боша ҳеҷ чӣ намешад. бародари азизам, шумо ҳозир дар батни модар ризқатон додагӣ. ризқ дуруст азалӣ ҳаст. медонед ба монанди чӣ? ба монанде ки шумо дар як корхона кор мекунеду шумо ба ойлик метиҳад, музди меҳнат метиҳад. анакун ҳамон ҷо 10 кас кор кунад, як кас гӯям $300 музди меҳнаташ, як кас $200 музди меҳнаташ, як кас $500 музди меҳнаташ, як кас $1000 музди меҳнаташ, як кас $1500 музди меҳнаташ. дидед, ҳар кас ҳар хел музди меҳнат дорад. агар шумо диққат кунед мебинед. не ки диққат, ана ҳамин ризқам ҳамин хел ба монанди музди меҳнат аст. ҳар кас ба ҳар хел. не ки баъзе одамо илмаша истифода карда ҳамон моҳона музди меҳнате ки мегирад ҳавая сарришта карда ҳавая чикор мекунад? Приумножать мекунад.